канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳатман дар канали мо ва шумо канали фикри шумо подписаться кунед, ҳамин навор ба лайк монед, поделиться кунед. шояд як хоҳар бародар ё падар модар ба ҷои кор таъмин мешавад, савобаш ба шумо низ мерасад. гуфтамонам ки ин корхона ҷои хобаш аз худаш, пропискатона ҳамон ҷо мекунад. ҳатман шумо официально дохил мекунад, патент дошта бошед ба шарте ва РВП дошта бошед, вид на жительство бошед, гражданство дошед, кори официально шумо дохил мекунад. бародари ҷои хобаш ҳаст, шумо прописка бепул мекунад ва бародари мо Сиёвуш ҳатман шумо кӯмак мерасонад ба онҷа официально дохил шудан. Ба бародари номраи Сиёвуш дар зери навор мешавад. подробна маълумоти пурра метавонед номраи Сиёвуш ба ватсапаш нависед. бародари азиз, занг назанед вақте кори ба ҷавоб додан наметавонад. худаш дар ҳамон ҷо зиёда 10 сол шуд кор мекунад. бародари азиз, ёру рафиқои манам кор